ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали кошанаи ман. Дар ин ҷо тайёр мекунем чунин печеньҳоро мисли рафаэлло. аз маҳсулотҳо ба мо лозим аст равған, шоколад, тухм, кокос ва стружка, орд, чормағз, сметана, ду намуд сгушёнка. тухмро мемонем то ки ҷӯшидан гирад. равғанро бо орд аз резакунак мегузаронем. сметанаро ҳамроҳ карда нағзакак омехта мекунем. тухмҳои ҷӯшондаамонро зардиашро аз сафедиаш ҷудо карда ба хамирамон ҳамроҳ мекунем. акнун хамирамонро бо даст нағзакак омехта мекунем. ҳамин тавр якто гирдача карда дар байнаш чормағз мемонем ва дар тафтон дар ҳарорати 250 градус 15 дақиқа мепазем. шоколадро ҳамин тавр реза карда барои дар болояш пошидан тайёр мекунем. печеньҳоро мемонем ки хунук шавад ва баъд ороиш медиҳем. ҳамин тавр печеньҳои рафаэлломонро ороиш додем. акнун инҳоро дар яхдон монда баъд аз чанд дақиқа метавонем истеъмол кунем. тамошобинони азиз, ба ҳамаатон тансиятӣ ва дастархони пурфайзу баракатро таманно дорам.